Охирин лаҳзаҳои омодагии дастандаркорон барои аввалин мусобиқаи байналмилалии шаҳри Панҷакент оид ба гӯштингирӣ. Шиёру овеза, лавҳаҳо, парафшонии парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин гӯша шаҳомати алоҳидаи худро дорад. Акмал Муродов ва алон боз ҳам Муҳаммадшариф Наҷмиддинов, Сомон Аламов, ин чеҳраҳое ки аз инҳо умедвориҳо бештаранд. Чиро интизорем аз пагоҳ? Иншаллоҳ ки дар ин мусобиқаи байналмилалӣ кӯшиш мекунем ки парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро парафшон намоем. Ҳарифони худро медонед? Бале, бале, 4 ҳарифи аз Тоҷикистони худамон аст ва 5 ҳариф дига аст аз хориҷи кишвар. Сомон, чӣ фикр доред барои нерӯсанҷиҳои пагоҳ? Мо дар ин ҷо тамошо омадем, мо дар Истаравшан насиб бошад, иншоалло вазни 60 килограмм баромад мекунем. Инҷо 65 майдондорӣ мекунам. Инҷо як тамошо омадем. Киро мухлисӣ мекунед? Мухлисӣ ҳамаи паҳлавонро. Ташаккур. Дадахронро мегӯянд ки сину солаш ба ҷой расидааст, аммо ин суханон дар майдон комилан дигаранд. Дар Қазоқкурош медали биринҷӣ гирифтед, муборак шавад. Раҳмат, раҳмат. Чӣ ваъда медиҳем ба мухлисонат пагоҳ? Иншоалло ба пеш. Вазни ҷамъи 95 килограмм? Барори кор мехоҳем. Дар ин гӯша паҳлавонони номошинои ҷумҳурии ҳамҷавори мо аз Ӯзбекистон қарор доранд. Маълим, хайру мақдам, як бори дигар Наврӯз муборак. Бачаҳо чӣ хеланд барои насиб bo'lsa, Xudo xohlasa, hammasi yaxshi. Bayram bilan tabriklang xalqni. O'zbekiston xalqi nomidan Tojikiston xalqini Navro'z bayrami bilan tabriklaymiz chin yurakdan. Наврӯз ба мардуми Тоҷикистон, Ӯзбекистон муборак бошад. Ин чеҳраро ма ҳама хеле хубтар медонанд. Шералӣ Ҷураев хеле ҳам як чеҳраи номвар аст ки ба Тоҷикистон зуд-зуд меояд. Чӣ гуфтанӣ доред? Может, на русском, пожалуйста. Всем удачи спортсменам. Завтра. Men gapirdim boya. Fol intervyu berdim. Xo'p, marhamat. Navro'z muborak. Rahmat. Navro'z muborak, Tojikiston. Oltiboyev. Коро чӣ хел? Вазни аз ҳама гарон, а? 95. Тайёриё чӣ хел? Тайёр. То дишаб дарсан? Кам-кам, а? Хуш омадед. Саломат бошед. Ин бачаҳо бародароне ҳастанд ки хеле Тоҷикистонро хуб медонанд. Шумо ному насаб? Бачаҳо хеле зиёданд. Маросими қуръакашӣ аст, лаҳзаҳои хеле ҳассосе ки инҷо ҳамаи чеҳраҳои намоён. Ин аз Эрон омадед. Хуш омадед, Наврӯз муборак. Раҳмат, раҳмат оғо, хеле мамнун. Саломат бошед, ному насаб? Содиқ Озаранг ҳастам аз Ирон. Хуш омадед як бори дигар. Ҳамзабон, ҳамфарҳанг, ҳамсоя кишвари мо саодатмандӣ мехоҳем. Дар вазни чанд кило гӯштин мегирем? Дар вазни 95. 95. Ба шумо саодату зафар мехоҳем. Наврӯз муборак як бори дигар. Исроил Раҳимов, Сайҷамол Алимардонов ҳамрозро мо бо ҳамроҳаш суҳбат доштем ва Раҷабалиро ин чеҳраро ҳам гуфтем ки кашфи падидаи нав аз Кушониён аст. Ташаккур Ориф Додов. Ин чеҳраҳо маълимаи азиз ки масъул дар федератсия, сармураббии мунтахаби гӯштингирии Тоҷикистон Улуғбек Каримов, мазалат Улуғбек Раҳимов, Орифҷон Додов аз шаҳри Краснодар. Представьте себе, пожалуйста. Баширов Ильхам. Как вы? Отлично. Добро пожаловать. Да, спасибо. Что можно ожидать от завтрашнем схватки? Ну, красивая борьба будет. Все достойные соперники. Удача вам. Да, спасибо. Курчбеков Уларбек из Кыргызстана. Кыргызстан? Абсолютно есть. Абсолютно. Вам тоже удача. Ҳама дар ҳамон гӯшае дар лаҳзаҳое ҳастанд ки дар ҳаяҷонам ва маросими вазнкаширо сипарӣ намуда истоданд. Абубакрро дар ин фурсат ҳам дидем. Бекмурод Олтибоев омаданд, Шералӣ Ҷулоев инҷо. Абубакр, салом алайкум. Наврӯз муборак. Чиро интизорем аз пагоҳ? Пагоҳ майдон нишон медиҳад. Вазни 78? Бале, вазни 78. Вазн каме болотар рафт, а? Бале, вазни 78. Омодагӣ чӣ хел? Омодагӣ хуб аст. Аз Суҳробу бародари дигарат Алию? Хубанд, дигариш мекунад. Майдони Истаравшанба. Барори кор мехоҳем, саодатмандӣ. Сардовари мусобиқот Самандари Муҳаммадӣ, мудири шӯъбаи доварони Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон ва гурӯҳи мутасаддӣ дар ин самт корро бурда истоданд ва маросими вазнкашӣ ҳамоно идома дорад. Дастандаркорон ҳам ин гӯшаро боз ҳам хеле зинат ва зеби дигар дода истоданд, ки пагоҳ расми ифтитоҳи ин чорабинӣ шурӯъ мегардад ва ҳама дар ин лаҳзаҳо омодагиашон ҳам хеле хуб аст. Барномаи фарҳангӣ ки баргузор мегардад, аллакай баландгӯякҳо, ин калонкаҳое ки хеле шумораашон ҳам зиёд аст, чун ба ҳамон нуқтаи назар таваҷҷӯҳ карданд, ки пагоҳ инҷо беш аз 15 ҳазор нафар мухлис моро ҳамроҳӣ хоҳанд кард. Ба умеде ки иди мутантан, оғози Наврӯзи аҷам шаҳомат ва зинати дигар дошта бошад ва ба паҳлавонон дар ин ҷода саодату зафар ва комёбӣ орзумандем. Тақдири ҳамаи сабқатҳоро маҳз ана ҳамин гилем ҳаллу фасл месозад, ки дар ҳамин майдон нерӯсанҷиҳо шиддати дигар хоҳанд гирифт.